ассалому алайкум тамошобинони азизу арҷуманд. нашри барномаи иттилоотии ахборон сахиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардад. 22 май асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои иштирок дар маросими видо ва изҳори таъзия бинобар даргузашти фоҷиавии президенти ҷумҳурии исломии Эрон Саид Иброҳим Раисӣ ба шаҳри Теҳрон сафар карданд. дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси Маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон, муовини якуми роҳбари дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар шахсони расмӣ гусел намуданд. дар ин сафар президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонро вазири корҳои хориҷӣ, ёрдамчии президенти ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои робитаҳои хориҷӣ ва дигар шахсони расмӣ ҳамроҳӣ менамоянд. дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба оилаҳои аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияҳои Рашт ва Нуробод кӯмаки яквақтаина фиристода шуд. гузориши Манучери Сулаймон. дар натиҷаи бориши зиёди борон ва ба амал омадани сел ба ноҳияи Нуробод ва Рашт хисороти зиёд ворид гардид. пас аз ба амал омадани офати табиӣ дар муддати кӯтоҳ дар доираи дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри саривақт бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ ва таъмини сокинон бо маҳсулоти ниёзи аввал чораҳои таъхирнопазир андешида шуд. имрӯз дар заминаи сиёсати ғамхоранаи пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аз ҷониби агентии захираҳои моддии давлатӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба оилаҳои аз офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Рашт ва Нуробод кӯмаки яквақтаина аз қабили орд, равған, шакар, биринҷ, картошка, сабзӣ ва асбобу анҷоми рӯзғор фиристода шуд. корвони мошинҳои пурбор субҳи 22 майи соли равон ба роҳ баромаданд. дар маҷмӯъ ҳаҷми кӯмакҳои расонидашуда ба оилаҳои бар асари офатҳои табиии рӯзҳои охир зарардидаи ноҳияҳои мазкур беш аз 100 тоннаро ташкил медиҳад. ин иқдом идома дошта рӯзҳои наздик масъолаи сохтмонӣ ва дигар амволи ниёзи аввалия фиристода мешавад. кӯмакҳои президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ки дар доираи иқдомҳои башардӯстона фиристода шуд ба зарардидагон дастрас карда мешавад. дар даврони соҳибистиқлолӣ дар заминаи сиёсати муваффақонаву бӯбарори асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмини зиндагии шоистаи сокинон пайваста чораандешӣ карда шуда дар ҳама ҳолат сокинон аз дастгирию кӯмакҳои ҳукумати мамлакат бархурдор мегарданд. дар раванди саноатикунонӣ бо сурати мамлакат дар баробари таъмини бозори дохилӣ содироти молу маҳсулоти корхонаҳои истеҳсолӣ ба хориҷи кишвар афзоиш ёфтааст. имрӯзҳо аз вилояти Суғд дар маҷмӯъ 100 номгӯи молу маҳсулот ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад. маълумоти бештар дар гузориши Абдуваҳоби Абдусаттор. вилояти Суғд ки дорои захираҳои бои табиӣ, заминҳои ҳосилхез, саноати пешрафта ва фазои мусоид барои соҳибкориву сармоягузорӣ мебошад ва яке аз минтақаҳои калидии содироткунандаи молу маҳсулоти Тоҷикистон табдил ёфтааст. дар давоми 3 моҳи аввали соли равон аз вилояти Суғд ба хориҷи мамлакат ба маблағи 196 миллион доллари амрикоӣ молу маҳсулот содирот карда шуд ва иқтидори содиротӣ асосан аз ҳисоби маҳсулоти саноатӣ тақвият ёфт ки ҳиссаи он 94.7%-ро ташкил медиҳад. агар дар гузашта ба хориҷи мамлакат бештар ашёи хом ва маҳсулоти нимтайёр содирот карда мешуд, дар натиҷаи амалӣ гардидани ҳадафҳои созандаи ҳукумати мамлакат, тадбирандешиҳои саривақтии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд
давоми солҳои охир бо таъсиси коргоҳу корхонаҳои нави саноатӣ ин раванд марҳилаи сифатан навро касб намуд, яъне бо татбиқи ҳадаф ва нақшаҳои рушди саноат аз вилоят асосан маҳсулоти тайёр ба хориҷи мамлакат содирот карда мешавад ва ҷиҳати комёб шудан ба дастовардҳои аз ин ҳам бештар, аз ҷумла ҷалби сармояи дохилию хориҷӣ, васеъ намудани харитаи содирот, таъсиси коргоҳу корхонаҳои нав ва вориди хатҳои нави технологӣ, имконияту иқтидорҳои мавҷуда самараноку оқилона истифода бурда мешаванд. ҳоло дар вилоят зиёда аз 1000 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ мавҷуд буда, соҳибкорон ба хориҷи мамлакат бештар аз 100 номгӯи молу маҳсулотро содирот менамоянд. мавриди зикр аст ки дар давоми соли 2023 ва 4 моҳи сипаришудаи соли равон иқтидори содиротии вилоят аз ҳисоби маҳсулоти тайёри дузандагӣ, рангҳои сохтумонӣ, профилҳои гуногуни аз металл омудашуда, дучархаю сечархаҳои кӯдакона, обҳои рангаи ташнашикан, консерваи меваю сабзавот ва меваи хушки коркард ва банду бастшуда тақвият ёфтааст. маҳсулоти тайёри корхонаҳои вилояти Суғд дар маҷмӯъ ба бештар аз 30 давлати дунё содирот карда мешавад. ҳамзамон ҳамасола аз вилоят ба хориҷи мамлакат бештар аз 150 000 тонна маҳсулоти кишоварзӣ содирот карда мешавад. бо назардошти чунин имконияти бузург давоми солҳои охир шумораи коргоҳу корхонаҳои коркард ва банду басти маҳсулоти кишоварзӣ ҳам зиёд гардид. чунин корхонаҳо асосан дар шаҳру ноҳияҳои Хуҷанд, Исфара, Истарафшан, Конибодом, Панҷакент, Ашт ва Бобоҷон Ғафуров ба кор дароварда шуданд, ки дар онҳо аслан коркард ва банду басти меваи хушк, сабзавот, истеҳсоли нӯшоба, афшураю мураббо ва дигар намуди консерваҳо мутобиқ ба талаботу стандартҳои ҷаҳонӣ роҳандозӣ гардидааст. гуфта шуд, ки дар вилояти Суғд дар раванди саноатикунонии босуръати мамлакат ва бунёди коргоҳу корхонаҳое, ки асосан молу маҳсулоташон ивазкунандаи воридот ва ба содирот нигаронида шудааст, таваҷҷӯҳи бештар зоҳир гардида имкониятҳо самаранок истифода мешаванд. аз ҷумла соли 2023 269 ва дар давоми 3 моҳи аввали соли равон 39 коргоҳу корхонаҳои саноатӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор дода шуд, ки дар ҳамин замина истеҳсоли молу маҳсулоти содиротшаванда зиёд карда мешавад. абдуваҳоби абдусаттор, Дилшод Юсуфӣ, вилояти Суғд, ахбор. сокинони деҳоти даштиҷуми ноҳияи Шамсиддини Шоҳин заминҳои назди ҳавлигиро мақсаднок истифода бурда ҳамасола майдони боғотро васеъ менамоянд ва дар натиҷаи заҳмати аҳлона ба гирифтани ҳосили фаровон ноил мегарданд. маълумоти бештар дар гузориши Анваршо Сайдалисода. аҳли заҳмати хоҷагиҳои деҳқонии деҳоти даштиҷуми ноҳияи Шамсиддини Шоҳин бо дар назардошти маъишияти рушди соҳаи боғпарварӣ дар самти зиёд намудани ҳаҷми маҷмӯи маҳсулот, ташкили ҷойҳои нави корӣ, таъмини фаровонии бозори истеъмолӣ бо меваи хушсифат ва дар солҳои оянда аз ин ҳисоб боз ҳам зиёдтар ба роҳ мондани содироти мева ба хориҷи кишвар тадбирҳои муҳим амалӣ карда мешаванд. ҷиҳати таъмини пешрафти вазъи иқтисодӣ, зиёд намудани ҳаҷми истеҳсоли маҷмӯи маҳсулот аз ҷумла себу анор дар ҳамаи шаклҳои хоҷагидорӣ дар баробари бунёди боғҳои нав, хоҷагидорон боғҳои кӯҳнаро барқарор намуда аз ҳисоби дастранҷи хеш сатҳу сифати рӯзгори худро баланд мебардоранд. дар ҳудуди ҷамъияти деҳоти даштиҷум ҷиҳати рушди соҳаи боғпарварӣ дар талутепа ва заминҳои ғайрикишт майдони боғҳоро сол аз сол зиёд менамоянд. чунин майдони боғ, ки нашунамои ниҳолони себу анор ва дигар ниҳолони мевадиҳанда нисбат ба заминҳои кишт беҳтар аст, аҳли заҳмат ҳосили дилхоҳ ёнида сатҳи зиндагии хешро баланд мебардоранд. кишоварзони ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар баробари бунёду парвариши боғҳо дар заминҳои корам ва аз байни қаторҳои боғ пурсамар истифода бурда, бо гирифтани ду-се ҳосил низ даромаднокии худро бештар менамоянд. дар деҳоти даштиҷум заминҳои назди ҳавлигӣ низ оқилонаю самаранок истифода шуда, сокинон баъд аз омода кардани кӯчати сабзавот ҳосили картошка, помидор, пиёз ва дигар номгӯи сабзавотро ҷамъоварӣ карда, давоми сол аз он 3 ҳосил ба даст меоранд. сокинони деҳоти мазкур ҳамасола аз ҳисоби дастранҷи хеш барои таъмини эҳтиёҷот бо маводи ғизоӣ, ғалла, афшураи меваю сабзавот ва дигар анвои хӯрока захира менамоянд. дар ҳамин қитъаи заминҳои мо мисол ба ду тақсим кардагӣ аст. дар инҷа мисол 4 сотиқ замин дорем. барои киштукори мисол пиёз мекунем, сирпиёз мекунем, пиёзи барвақтӣ, картошка кардагием, дар поён бошад помидор кардагием. вобаста хай ба фасли солай, агар сол мисол хуб биёя, бод ҳаво нағз биёя, мисол нашунамои ҳосиле ки дар назди ҳавлигиму кардагием хай хуб меояд. дарахтҳои олболу шунондагием, ина анор ҳастай, дар мобайна холӣ мондагием барои
мисол сабзавот кардан. Картошка захира ба ҳамаи аҳли оиламу яксола басанда аст. Дар давом мебошад, боз дар ин қитъаи девлоқ мегем, аз қишлоқ баландтар, мисол 60 сотих замини гандум дорем, гандум бошад, ҷав бошад, мисол нахид бошад, ҳосил ҷамъ мекунем, хай барои яксоламу басанда аст. бо дар назар дошти асалияти бештари кишту парвариши ҷироатҳои кишоварзӣ дар заминҳои кӯрам, ғанигардонидани сабади истеъмолии аҳолӣ, беҳтар гардидани сатҳи некуаҳволӣ, инчунин таъмини амнияти озуқаворӣ ки аз ҳадафҳои стратегии кишвар маҳсуб мешавад, сокинони заҳматқарини деҳоти даштиҷуми ноҳияи Шамсиддин Шоҳин баҳри истифодаи самараноки ҳар порча замин тадбирҳои саривақтию амалӣ меандешанд. Анваршод Сайдализода, Сайҳомиди Шариф, Олими Мирзо, ноҳияи Шамсиддин Шоҳин, ахбор. иқлими мусоиди Тоҷикистон имконият фароҳам овардааст ки сокинон шуғли кирмакпарварӣ ва коркарди пилларо васеъ бароҳ монанд. сокинони ноҳияи айнӣ низ ба ин соҳа таваҷҷӯҳи бештар зоҳир намуда, аз ин ҳисоб сатҳи некуаҳволии худро беҳтар мегардонанд. гузориши Фарҳоди Раҳмат. парвариши кирмаку тут рӯёнидани пиллаи хушсифат на танҳо аз лиҳози иқтисодӣ, балки аз ҷиҳати нигоҳ доштани фарҳанги кирмакпарварӣ ҳам муҳим аст. кирмакпарварӣ ба мисли дигар соҳаҳои кишоварзӣ дар мамлакат мавқеи асосиро доро мебошад. асоси пилларо нахи он ташкил медиҳад. он нахи абрешим ки аз пилла гирифта мешавад аз дигар нахҳои табиӣ фарқи калон дорад. фарқияти он дар мустаҳкамӣ, хусусияти ёзишхӯрӣ ва аз ҷиҳати экологӣ тоза будани он зоҳир мегардад. дар ноҳияи айнии вилояти Суғд кирмакпарварони 26 хоҷагиҳои деҳқонии 5 ҷамоати деҳот 200 хутти кирмакро парвариш намуда айни замон идома дода истодаанд ки рӯзҳои наздик ҷамъоварии пилла оғоз мегардад. мувофиқи дурнамо дар ноҳияи айнӣ 200 қутти навъи аълои тухми кирмаки хитоӣ гирифта ба хоҷагиҳо тақсим карда шуд. дар маҷмӯъ гиред 525 нафар кирмакпарваро ҳастанд. то рӯзи якума пилле аввалиша медурорад. иқлими ноҳияи айнӣ барои кирмакпарварӣ нав ва созгор аст. 23-24 ба ҳамагӣ 25 000 та ниҳоли тут оварда мо хоҷагиҳо ба тақсим карда додем. дар ин муддат аз ҷониби хоҷагидорон парваришу нигоҳубини кирмак хуб бароҳ монда шуда, кирмакпарварон ният доранд ҳосили хуб ба даст оранд. сокини деҳаи искодари ноҳияи айни Авез ва Шарифамо бо аҳли оилааш солҳои зиёд аст ки ба парвариши кирмак шуғл дошта, бо гирифтани пилла фоидаи зиёде ба даст меоранд. кирмакпарварӣ ва коркарди пилла рукни муҳими кишоварзӣ маҳсуб мешаванд, зеро маҳз иқлими мусоиди Тоҷикистон имкон фароҳам овардааст ки сокинон ба ин соҳа шуғл варзида маҳсулоти истеҳсол намудашонро пешкаши бозори дохилӣ ва ҷаҳонӣ гардонанд. маврид ба зикр аст ки дар мамлакат барномаи рушди соҳаи кирмакпарварӣ ва коркарди пилла барои солҳои 2020-2024 амал мекунад ки мақсади асосии он фароҳам овардани шароит ва замина барои рушди босуботи соҳаҳои кирмакпарварӣ ва коркарди пилла дар асоси коркарди ашёи хоми маҳаллӣ, таъмини шуғли аҳолӣ, таҳияи механизмҳои иқтисодӣ ва омилҳои ҳавасмандгардонӣ барои ҷалби сармоягузориҳои бевосита ба соҳа ба шумор меравад. парвариши кирмаки пилла дар хоҷагиҳо идома дошта, хоҷагидорон ба таъмини кирмакҳо бо ғизои хушсифат барги тут машғуланд. Фарҳоди Раҳмат, ноҳияи айнӣ, барои барномаи ахбор. идомаи ахбор. бо мақсади тарғиби либосҳои миллӣ ва рӯ овардан ба фарҳанги аҷдодӣ, тақвияти эҳсоси зебоипарастии занону бонувон, инчунин пешгирӣ аз бабар кардани либосҳои ба фарҳангу тамаддуни тоҷикон бегона дар шаҳри Истаравшан иқдоми тоҷикона мепӯшем доир гардид. гузориши ҳамкорони мо. шурӯъ аз 1 март то 3 майи соли равон дар тамоми шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, мақомоти маҳаллӣ, вазорату идораҳо, донишгоҳу донишкадаҳо ва омӯзгорону кормандони муассисаҳо иқдоми тоҷикона мепӯшем роҳандозӣ гардидааст ки ин нишон аз тамаддунофариву фарҳанги бойдоштани миллати тоҷик мебошад. ҳар миллату халқият дорои либосҳои миллӣ буда ба фарҳанги волои ниёгони хеш арҷ мегузорад. ҷиҳати амалисозии ин иқдоми пешгирифта имрӯз дар муассисаи давлатии таълимии ҷумҳуриявии коллеҷи ҳунарҳои мардумии шаҳри Истаравшан чорабинии фарҳангии духтарону занони шаҳру деҳот доир гардид. либоспӯшии тоҷикон ки таърихи қадима дошта, ҷузъи таркибии фарҳанги миллӣ маҳсуб меёбад. бозгӯ аз завқи зебоипарастии мардуми покнажоди тоҷик аст. ба барнамудани либоси тавсеяи миллӣ барои ҳар шаҳрванд
به خاطر امروز و فردای ملت مهم و ناگزیر و ضروری می باشد. زن و مادر تاجیک در همه دور و زمان پاسدار آیین و عنعنه‌های مقدس خلق و ملت به شمار می رود. ارزشگذاری به سر لباس ملی این نشان احترام به تاریخ و فرهنگ بیش از 6000 ساله ملت تاجیک است. امروز مردم تاجیک از آن باید افتخار و فرهمندی نمایند که دارای تاریخ کهن بوده. گذشته پرقناعات ما در جهان متمدن دارای موقع خاص می باشد. در اقدام تاجیکانه می پیشیم طراحان توانستند سر لباس بچگان ایدانه، سیر و گشتی، متاحهای اطلس و ادرس و چکن در تن زنان و بانوان دوران صاحب استقلالی مملکت، همبستگی کرده و خیلتی از متاحهای سر تاجیکی بریده و دوخته شده و منقش و شنم با بافته‌های چکن را پیشکش حاضرین گردانند. از آغاز تا انجام اقدام تاجیکانه می‌کوشیم زیاد از 50 نمود محصول دستان طراحان جوان شهر ایستراوشن آماده و پیشکش تماشابینان گردانده شد. مزبوط بابازاده، عمرجان یوسفوف، شهر ایستراوشن، اخبار. пешниҳоди президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон, раиси шаҳри душанбе муҳтарам рустами эмомалӣ вобаста ба эълони рӯзи ҷаҳонии футбол тариқи қабули қаъдномаи махсус аз ҷониби маҷмӯаи умумии созмони милали муттаҳид пазируфта шуд ва минбаъд дар саросари ҷаҳон 25 май рӯзи ҷаҳонии футбол таҷлил мегардад. вобаста ба ин дар донишгоҳи давлатии данғара байни омӯзгорон мусобиқаи варзишӣ оид ба футбол баргузор гардид. ҳамкорамон Салоҳиддин Неъматов мавзӯъро идома медиҳад. бозии футбол яке аз оммавитарин варзиш дар дунё ба ҳисоб рафта дар ҷумҳури мо низ сол ба сол рушд меёбад. ба ин хотир бахшида ба рӯзи умумии ҷаҳонии футбол дар майдони варзишии донишгоҳи давлатии данғара байни омӯзгорони факултетҳои донишгоҳ мусобиқа аз рӯи ин намуди варзиш баргузор гардид. гуфта шуд ки бо пешниҳоди раиси шаҳри душанбе, президенти ассотсиатсияи футболи осиёи марказӣ, президенти федератсияи футболи тоҷикистон муҳтарам Рустами Эмомалӣ аз ҷониби ассамблеяи генералии созмони милали муттаҳид санаи 25 май қабул шудани рӯзи ҷаҳонии футбол боиси ифтихори тоҷикон аст. мо аз ҷаҳонӣ шудани футбол бисёр хурсанд ҳастем ва дастгириҳои давлат ҳукумат дар соҳаи варзиш махсусан дар соҳаи футболро бисёр бахшнудӣ қабул менамоем ва варзиш аст ки имрӯз кишварҳоро марзҳоро убур карда халқҳоро ба иттиҳод, ба ваҳдат, ба ҳамдилӣ гӯем ки ба ҳамзабонӣ гӯем даъват менамояд. дар даври нимниҳоии мусобиқа 4 дастаи беҳтарин роҳ ёфтанд ки нахуст барои ишғоли мақоми сеюм дастаи факултети табиӣ риёзӣ ва технологияи муосир бар ҳарифи худ даст боло гардид. даври ниҳоии мусобиқа бошад бо иштироки дастаҳои факултети педагогика ва психология ва факултети идоракунии давлат ва ҳуқуқ баргузор шуд. ҳар ду даста дар ин мусобиқа то расидан ба даври ниҳоӣ ҳамаи ҳарифонро ба бохт дучор намуда ниҳоят дар даври финалӣ бо ҳам нерӯсанҷӣ карданд ки вақти асосии бозӣ мусовӣ 1-1 ба анҷом расид. дар ду қисмати вақти иловагӣ низ дастаҳо натавонистанд ғолибро муайян кунанд ва ниҳоят барои муайян намудани дастаи ғолиб дастаҳо ба задани силсила зарбаҳои пеналтӣ пардохтанд. дар ин қисмати бозӣ дастаи омӯзгорони факултети педагогика ва психология нисбат ба дастаи факултети идоракунии давлат ва ҳуқуқ маҳорату малакаи баланди варзишӣ нишон дода тавонистанд ки пирӯзиро ба даст оваранд. тибқи иттилоъ дастаҳои ғолиб ва беҳтарин футболбозон санаи таҷлили рӯзи ҷавонон ва рӯзи умумии ҷаҳонии футбол бо тантана бо ҷоми мусобиқа ва медалу ифтихорномаҳои раёсати донишгоҳи давлатии данғара қадршиносӣ мегарданд. Салоҳиддини Неъмат, ноҳияи Данғара, Ахбор. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилооти Ахбор. танзияту хонобод бошед.